ассалому алайкум бинандагони азиз, мухлисони ҳамешагии барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. Меҳмони имрӯзаи барномаи мо яке аз ҷавондухтари фаъоли ҷомеа, ғолиби озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст, Дилноза Бобомуродова. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Ташаккури зиёд барои даъвататон. Саломат бошед. Ба шумо миннатдории худро мерасонем ки шумо вақт ёфтед, вақт ҷудо намедоед омадед ба барномаи мо. Хуш, имрӯз чӣ омода мекунем ҳамроҳи шумо? имрӯз мо бо шумо як хӯрок омода мекунем. Қаламфури булғорӣ дар манту қазон. Ба як қавли голубци дар манту қазон. Бале. Ва инчунин як хӯриши тобистона. Хӯриши тобистона. Аз хӯрок оғоз мекунем? Бале, аз хӯрок оғоз мекунем. Дар аввал ба мо чӣ гуна дег лозим мешад ё ин ки манту қазон гуфтем? Манту қазон, бале. Хушки бошад, дар ин ҷо мо манту қазонам дорем. Манту қазон то об ҷӯшидан ба мо тахтача лозим. Бале. Саҳмо тахтачаам дорем. Якташ барои шумо ва якташ барои мо. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Аз пиёз оғоз мекунем. Пиёзро шумо метавонед? Не, ба шумо, бо тантана ба шумо месупорам. Барои ки реза кардани пиёзам бояд камакакам. Бале, барои занҳо гиря кардан намесипорам. Гиря кардан намезибад. Дуруст. Барои шумо. Ташаккури зиёд. Барои ман. Пиёзро чӣ тарз бояд реза кунем? Биёд ман ба шумо аввал нишон медиҳам. Хоб. Бо ҳамин тарза? Озир як дақиқа. Фаҳмо. Бояд ҳатман ҳамин тавр бояд реза кунем. Бале. Дигар хел қабул намешавад. Фаҳмо. Биёд аз суоли анъанавӣ оғоз мекунем ки аввалин маротиба ҳамин шавқи китобхонӣ чӣ гуна ба дили шумо пайдо шуд? Чӣ хел буд? Аз куҷо пайдо шуд? Рости гап ёд надорам ки бори аввал кай китобро ба даст гирифтам. Яъне модари ман худ муаллимаи забон адабиёти тоҷик ҳастанд. Бале. Дар мактаб дарс мегӯянд ва аз овони хурдсолиам аллакай ба ин одат карда будем, агар хато ҳам намекунем. Чун вақте шабҳо аз хоб бедор мешудам, модарам дарс тайёр карда истоданд ё китоб мутолиа карда истоданд. Инчунин модарам ба мо нақл мекарданд аз китобҳое ки худашон мутолиа кардаанд. Ё мо ҳам дар давраи мактабхонӣ чун медонед дар аз адабиёт мехонем китобҳоро ва онро вақте ки мутолиа мекардем байни ҳамдигар нақл мекардем ки чӣ фаҳмид, барои чӣ ин хел. Мисол ҳар як хонандаи китобро бо таври худаш мефаҳмад. Бале. Дар мактабам мехонданд бачаҳо китоб? Бале, албатта. Модари шумо ҳам бисёр ҳамин адабиёти хато накунам, шумо дар ғолиби дар номинатсияи адабиёти ҷаҳонӣ ҳастед. Бале, номинатсияи адабиёти ҷаҳон. Модаратон аз қисса мекардан аз ҳамон китобҳое ки рости не модари ман муаллимаи забон адабиёти тоҷик ҳастанд. Бале, ва бештар бале адабиёти классики тоҷик ва инчунин муосир ҳам. Муосир ҳам? Бале. Баъдтар баъд шумо бисёртар ҳар китоб мехонед, дар вақтҳои холигӣ бисёр китоб мехонед? Тамоми вақти холигиам фақат ба ҳамин чиз мегузарад. Яъне вақти холигӣ ҳам надорам гӯям мешавад, чун аз сабаби ки ҳам дар донишгоҳ таҳсил мекунам, ҳам кору фаъолият мекунам ва дар вақтҳои холигиам инчунин забони немисӣ омӯхта истодаам ҳозир. Бале. Ва дар дигар вақти боқимонда бале китоб мехонам. Тамом. Китоб мехонам. Ҳар як ҳамин шахсе ки китоб мехонад, ҳамин як дар ҳамин ҳар як номинатсия чӣ дар классика бошад, чӣ дар адабиёти ҷаҳон, ҳар кас таби худаша дорад. Чӣ хеле ки шумо гуфтед ки дар номинатсияи адабиёти ҷаҳон бисёр нағз мебинед хондан. Чӣ аст, барои чӣ асос ҳамин номинатсияи адабиёти ҷаҳонро шумо интихоб намудед? Бисёртар шавқ барои хондани он адабиёти ҷаҳонро бисёртар мехонед китобҳоро? рости аз сабаби он ки чӣ хеле калака қайд кардам модарам муаллима ҳастанд, мо китобони осори адибони классики тоҷик инчунин муосирро ҳам дар хона мутолиа мекардем. Инчунин қайд кунам ки дар хона мо китобхона дорем. Як гӯша, бале, як гӯшаи китобҳо ҳастанд. Модарам ҳам хеле шахси китобдӯст ҳастанд. Китобҳои зиёд харидорӣ менамоянд, онро мутолиа мекунанд. Ва ёдам ҳаст ки кай рӯ ба адабиёти ҷаҳон гузоштам, ҳангоме ки ба дастам китоби як нависандаи машҳур
ҳамагӣ онро мешиносанд, жюл верн. Жюли Верн. бале китобаш бо забони русӣ «Дети капитана Гранта», яъне кӯдакони капитан Грант ба дастам афтод ва он чунон дар назарам ҳамин хел аҷоиб буд чизҳое ки дар он китоб буданд. аз ҳамон вақт ошиқ ба адабиёти ҷаҳон гаштам. Аз ҳамон вақт чунки бале адабиёти ҷаҳон як ҳамон чи аст ки ғарқ худро мебарад ба ҳамон ҷое ки тамоман вуҷуд надорад, яъне ки бале ба аврупову ба ҳамон фантазияи ҳамон нависанда ворид мешавию як кайфияти ин як дунёи нав. дунёи нав аст. Дуруст. Хуб, оби мо ҳам ҷӯш шуд. акнун биёед боз мепурсем аз ҳамон сухане ки гуфтаи шуда будем, аз ҳамон адабиёти ҷаҳон бисёртар киро китобҳои нависанда, кадом нависанда ба шумо махсус? ростӣ агар вақти интихоб кардан бошад ба фикрам ки хел интихоб кардан наметавонам, чун барои ҳар як хонандаи китоби охиринро ки мутолиа мекунад ба фикрам ҳамон бештар мақбулаш аст. ё ин ки мисол ин ранги ки модарро мепурсӣ ки кадом фарзандатро бештар дӯст медорӣ, аммо модар ҳам мегӯяд ки кадомиш агар касал бошад ҳамуша бештар дӯст медорад, кадомиш хурдтарак аст боз мегӯяд не вайша бисёртар дӯст медорам. ман ҳам ҳамин хел китобҳоямро ба фикрам ки наметавонам гуфта аниқ кадомро бештар дӯст медорам. ҳар як чизи ҳар як таи он ба ту як чизи нав медиҳанд. як кайфияти худаша дорад. бале фазои худаша дорад. лекин инчунин нависандаҳои дӯст медоштатарин дорам. боз китобҳое ҳам ҳастанд ки чанд борҳо агар онро мутолиа кунам дар назарам боз бале боз онро аз сари нав мутолиа кунам, чун ҳар боре ки мехонам як чизи нав ба худам мегирам. аз ҳамон китобҳо. бале чунин китоб яке аз китобҳои дӯст медоштатаринам. ин китоби Лев Толстой, Анна Каренина. бале ки беҳад ҳар дафъае ки онро аз сари нав мехонам ба худам чизи нав мегирам. ростӣ бори аввал вақти китобро мутолиа кардам каме дар назарам аммо қаҳрамони асосӣ Анна он қадар ба ман писанд наомад. ростӣ ман синфи 11 мехондам дар мактаб. ҳангоми китобро бори аввал мутолиа кардам ва фикр кардам ки як шахсе аст ки мехоҳад ҳама ӯро дӯст доранд тамом. дигар бале шахси худпараст дар назарам буд. мехост ки тамоми одамон дар гирди вай парвона бошанд. лекин баъдан вақте ки дар курси дуюм бори дигар китобро мутолиа кардам тамоман китобро дигар хел фаҳмидам. ҳамчун як нигоҳи зан ба як зани дигар. бале бисёр хуб. бисёртар шумо аз нависандаҳои рус бисёртар китоб мехонед? ба фикрам ки худи ҳозир аз нависандагони аврупо бале амрико ба фикрам гост. адабиёти русро ҳам беҳад дӯст медорам, аз онҳо ҳам китоб мутолиа кардаам. лекин ҳастанд нависандагоне ки осорашон ба ман хело писанд аст ва танҳо осори онҳоро мутолиа мекунам ва ҳаст нависандагоне ки он қадар осорашон ба ман маъқул нестанд, яъне ҳар кас табу завқи худашро дорад. аз ҳамин сабаб фикр мекунам осори аврупо зиёдтар аст. ки ҳастанд ҳамон нависандаҳое ки бисёртар шумо интизор мешавед ки бисёртар мутолиа мекунед? аз ҳама нависандае ки аз ӯ бисёр асар мутолиа кардам ин Александр Дюма. бале беҳад асарҳояшро дӯст медорам. ҳар як асари он кас ҳамин як асари Александр Дюма як кайфияти хондани худашро дорад. чунки чи дар 1001 шабаҳ бошад ё ин ки чи дар се мушки дор бошад, чӣ қадар як хуб бисёрам ҷолиб менависад. бале ҳар як асараш як фалсафа, як идея, як чизи нав дорад. беҳад ба ман писанд аст ва умуман худи ҳамон қаҳрамонҳо ҳам
дар тӯли китоб иваз мешаванд. Бисёртар. Характерашон Бале, аз як бисёртар. каси дигар ба каси дигар табдил меёбанд. бисёртар фикр мекунам барои инсон будан он кас бале бале сарои Александр ҷуно Ва- инсон будан бисёртар чӣ мекунад ва бештар ин ки яке аз суханони машҳури Александра Дюма ки беҳад ба ман маъқул аст ин надежда умирает последняя. надежда умирает последняя бале ки фикр мекунам тақрибан дар ҳама китобҳояшон ҳамин фалсафа ҳаст. аст ва дар чанд ҷойҳо ҳамин истифода мебаранд бале беҳуда шумо ба фикрам ба ман пиёзро надодед чунки чашмони ман аз ҳамин оби пиёз сухтаам гирифт обам ашкоам рехт агар хоҳед ман як шеъре қироат мекунам барои шумо ҳам ба ҳамин вазъияте ки шумо ҳозир ҳастед беҳад ба фикрам ки хуб мешавад ҳамагӣ фикр мекунам шумо барои шеър гиря кардед. шеър бо забони англисӣ аст агар иҷозат агар хоҳед боз ман барои шумо вайро тарҷума мекунам. англисӣ медонед англисӣ забони англисиро медонем ва хуб мешавад ки барои бинандагонам тарҷума кунем то ин ки онҳо фаҳманд барои чӣ ман гиря кардаи шудам. як нависандаи машҳури амрикоӣ Эдгар Аллен По беҳад ҳикояҳои он касро дӯст медорам, лекин то ҳамин озмун намедонистам ки он кас шеър ҳам менавиштаанд. вақте ки дар озмун бале вақте ки пеш аз дар озмун иштирок кардан ман бо осори он кас шинос будам аллакай ҳикояҳояшонро мехондам. ҳикояҳои хеле ҷолиб менависанд, ҳикояҳои психологӣ бештар бале ва камтар фантастика ҳам дорад, чизҳои ғайри аҷоиб дорад ва ҳангоми дар озмун иштирок кардан дар дастам як китоби он кас афтид ва дидам ки он кас на танҳо ҳикояҳои ин хел ҷолиб ва ин қадар вай менависанд, балки шеърҳои нағз ҳам менавиштанд. шеър даруни ҳамун асараш менависад ё ин ки не берун аз он ҳам менависад? бале манам инро нафаҳмидам. ва шеъраш ном дорад Dream Within a Dream. яъне чӣ мешавад? хоб дар хоб ё ин ки хаёл дар хаёлам гӯем хато намекунем. бале ва иҷозат ҳаст? марҳамат мо интизорем. Take this kiss upon the brow and a parting from you now. You're not wrong, Hadim. My days have been a dream, yet if hope flown away in a night on a day, in a vision on a none, if the day for us lies gone, and all that we see or seem is but a dream within a dream. And I stand amid the roar of the surfeit tormented shore, and I hold within my hand grains of the golden sand. Oh God, can I not grasp them with a tighter clasp? Oh God, can I not save one from the pitiless wave? And all that we see or seem is but a dream within a dream. шеър чӣ хеле ки аллакай мо қайд кардем тарҷумааш ё ин ки хаёл дар хаёл ё ин ки хоб дар хоб аст ва аввалан Эдгар По ба дӯстдоштаи худаш рӯ меоварад ва мегӯяд ки ин охирон бусаи ман аст дар пешонии ту ва бо ҳамин ман бо ту харихуш мекунам ва мегӯяд ки бале ту хато намекардӣ вақти гуфтӣ ки зиндагии ту ин танҳо хаёл аст ё ин ки хоб аст ва мегӯяд ман ҳозир дар мобайни роҳ истодаам ва намедонам куҷо равам, гӯё дар як гирдобе дар даруни як гирдобе ғарқ истодаам ва мегӯяд ки дар дастонам бошанд ин қумҳои тиллоиянд, лекин онҳо аздастони ман рехта рафта истоданд ва намедонам ки онҳоро чӣ хел ва аз худо мепурсад ки худоҷон ман онҳоро чӣ хел сахттар дорам ва инчунин мегӯяд ман чӣ хел метавонам ки ҳатто ҳадди ақал яктои онро наҷот бидиҳам ва мегӯяд ки бале дуруст будааст ки чизе ки мо мебинем ин фақат хаёл дар хаёл ё ин ки хоб дар хоб аст. лекин маънои шеър фикр мекунам беҳад фалсафӣ бале чун ҳамон қумҳои тиллоӣ гуфта Эдгар По ҳамон ҳаёташро дар назар дорад
ки мегӯяд ман ҳозир гум шудам, яъне дар ҳаёт ҷои худамро намедонам, дар як гирдобе ҷой дорам, лекин амон қумҳои тиллоӣ, яъне ҳаёти ман аз дастонам рафта истодан, намедонам ки онҳоро чӣ хеле сахттар дорам ки куҷое наравад, яъне вақтро дар назар дорад. چه قدر جالب است این شعر، چقدر معنی خوب داره، وقت رو یعنی. خوش فکر میکنم که این برنامه باز هم جالبتر میشود همراه شما، چون که با این خیلی انسان صحبت کردن، چون که چی در نامیناسیون جهان بسیار من خوب نقد میبینم همین ادبیات جهان رو. بیایید اکنون سوال باز از برای اون که شما کی آغاز کردید این برای آمادگی با آزمون فروغ گلنویی؟ من باری اول در آزمون، یعنی با آزمون اول گویم، سال 2020 شناسایی پیدا کردم. 2020. بله، و هم کورسم دوگانه عزیزم که خودشان هم غالبی این آزمون هستند به من توصیه دادند که بیا در آزمون اشتراک کنیم. اولا خرج نه، آن کس ادبیات کودکانه اشتراک کردند و سزاوار جای اول گشتند و سال همان 2020 و گفتند که بیا اشتراک کنیم. من اول راستی که به خودم اونقدر باوری نداشتم، گفتم نمیخواهم وقتم رو بهوده صرف کنم. بعد گفت خیر از تو هیچ چیز نمیرود، فقط همون کتاب‌های رو که مطالعه کرده ای روی خط میکنی، پیشنهاد میکنی بعضای حکمان. و خیر با همون مرا مجبور کرد، گویم هم خطا نمیشود، مجبوری یک جای همون روی خط کتاب‌ها رو ترتیب دادیم، بعداً آوردیم بعضای حکمان سپاریدیم. در دوری دانشگاهی آزمون بود و اشتراک کردم. بسیار هم به من ایرادها گرفتن، گفتن که مثلا بعضی کتاب‌هایتان از آثار ادیبان حاضره بسیار است، از کلاسیکان کمتر است و خیر گفتن که شما گذاشتید و دور نویوی رو خط یافتید و شما رفتید باز مطالعه کردید از ادبیات؟ بله، لیکن سال اول کمی برایم دشوار بود، چون با درستی نمیفهمیدم معنای آزمون رو، یعنی چیکار کردن لازم آن رو خوب درک نمیکردم و به خطاگی های زیاد راه میدادم. این چونین فکرم رو آزادانه بیان کردن نمیتوانستم. سوال هایی رم که میدادند گرچند جواب میدادم، لیکن به طوری یک خواننده عادی، نه همچون یک اشتراکچی آزمون جمهوری. اشتراکچی زیاد بودن در دانشگاه؟ بله، اشتراکچی خیلی زیاد بودن. بله، من حاضر ماجستری کورس یکی دانشگاه ملی هستم. در وقتی که در آزمون اشتراک نمودید؟ آن وقت کورس 3 بودم. کورس 3؟ بله، کورس 3 بودم و آن وقت سال یکم اشتراکم در آزمون تنها تا دور جمهوری آمده رسیدم. در دور جمهوری فقط سزاوار جای افتخاری گشتم. جای افتخاری گشتید و باز شما دومین مرتبه رفتید؟ بله، سال 2021 بعداً تیاری جدی دیدم. الکی تجربه داشتم در آزمون، چیکار کردنم رو میدونستم، یعنی چقدر جواب گفتنم رو. مثال همین اعضای حکمان وقتی سوال میتید الکی در سرش یک جواب هست، میخواد است و آنها از تو انتظارند که حداقل به همون جواب آنها مانند باشد. بله. سال یکم من این رو نمیفهمیدم و وقتی که به سوالها جواب میدادم همین خیلی بعد مثال در دور جمهوری سزاوار جای افتخاری گشتم، خود به خود میگفتم که حداقل جای سیوم نه، برای چی من به سوالها جواب گرداندم همین خیلی. لیکن وقتی که بعدم فکر کردم، مثال مطالعه‌ام رو زیاد کردم در طول یک سال دیگری و اشتراک در آزمون با بسیار نویسندگان نو شناس شدم، چون در سال 2020 نظامنامه آزمون کمی فرق میکرد. در آنجا ادبیات جهان کمتر بود، اما تعدادی نویسندگان و شاعران. اما در سال دوم اشتراک، یعنی سال 2021 الکی حد آنها زیاد شد. نویسندگان و شاعران نو پیدا شدند و این چونین حتی نویسندگانی بودند که از آثار آنها تماما بیخبر بودم. تماما چونین نویسنده رو نمیشناختم. با شما کمک کردن یا اون کسی
ташаккури зиёд ба устодони донишгоҳ ки моро дастгирӣ мекунанд, бале, роҳнамоӣ мекунанд онҳо. Мисол ягон ҷо буданд китобҳое ки беҳад фалсафаи амиқ доштанд. дарки онҳо барои як донишҷӯ, барои як шахси бетаҷрибаи зиндагӣ душвор аст ва онҳо бошад ба мо кӯмак мекарданд. бале чӣ тавсия медиҳед барои нафароне ки ҳозир нав дар озмун иштирок кардан мехоҳанд имсол? аз ҳама аввал ки ягон вақт даст накашанд аз мақсаде ки дар пеши худ гузоштаанд, аз орзуе ки доранд даст накашанд. Чун вақти ман соли аввал танҳо сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам, беҳад роҳафтода шудам. Дигар дар иштирок кардан намехостам дар озмун. Лекин баъдан хайр фикр кардам, ташаккур ба дӯстонам, ба оилаам, ки маро дастгирӣ карданд, хайр гуфтанд имсол нашуд, соли дигар. Ва хуб ки онҳоро гӯш кардам ва имсол бошад сазовори ҷои аввал гаштам. Ва боз худоро шукр мегӯям, ки он сол ҷой нагирифтам. Чун имсол сазовори ҷои аввал. беҳуда намегӯям ки ҳамин бояд ҳар кас дӯсти хуб интихоб намояд, чунки дӯстони хуб дошта бошад. Чунки бинед Дилноза Бомуродова дар ҳамин аввалин дугонаашон ба ин кас тавсия доданд, ки биёед якҷо меравем, иштирок мекунем. Баъд тавсияи ғолиби озмуни фуруғи сифдонои китоб аст. ҷои аввал Дилноза Бомуродова ин аст, ки барои ҷавонон, барои нафароне ки нав ҳоло иштирок карда истоданд, ин аст, ки бояд аз мақсади худ даст накашад. бале. Ва дигар ин ки шумо дар бораи дӯстон гап задед, ҳамин озмун як ҷое шуд, ки бо бисёре аз шахсон шиносоӣ пайдо кардам. Беҳад шахсони бале, дӯстони зиёд пайдо кардам аз тамоми Тоҷикистон. Шахсоне ки ҳамфикр ҳастем, чун дар зиндагӣ аз ҳама чизи асосӣ ба фикрам ин пайдо кардани шахсе аст, ки бо ту ҳамфикр аст. Ва ин озмун як ҷое шуд, ки мо бо ҳамин хел шахсҳо вохӯрдем, дӯстӣ пайдо кардем. хеле хуб. ва барои ҳамин иштирокчиёнам ҳамин хуб аст. Яъне на танҳо ғолибият дар озмун, хайр ин ҳам яке аз асоситарин чизҳо аст, лекин дигар ин ки аз тарафи дигар ҳам бояд нигоҳ кунанд, чун на танҳо ғолибият, мукофот ба даст меоранд. Инчунин бо бисёре аз нависандагони, бо осори адибони нав шиносоӣ пайдо мекунанд, дӯстони зиёд пайдо мекунанд. аз адабиёти классик шумо китоб мутолиа намудаед? бале, ба ман аз ҳама нависандаи классикии худамон ки беҳад осораш маъқул аст, ин Низоми Ганҷавӣ, Абдураҳмони Ҷомӣ ба ман маъқул аст, Ҳофиз Шерозӣ, Саъдии Шерозӣ. бисёртар чихеле ки мо барои шумо суҳбат доштем дар аввал, гуфтед ки камтар ошиқӣ менависанд, романтика баён. бале, нависандагони форсу тоҷик, яъне умуман классикҳо ё ки нависандаҳои ҳозира ҳам бошад, ман фикр мекунам, ки бештар дар адабиёти мо романтизм вуҷуд дорад. Бештар китобҳои амон осорашон дар бораи ишқу ошиқӣ аст. бале, ду ошиқ ҳамроҳи якдигар. бале, адабиёти ҷаҳон бошад, камтар аз ин фарқ мекунад. шояд яке аз идеяҳои китоб ҳам ҳамин бошад, лекин ғайр аз ин боз дигар чизҳо ҳам ҳастанд. бале, адабиёти дар адабиёти ҷаҳон. дар адабиёти ҷаҳон? бале, танҳо як тарафро дар бар намегирад адабиёти ҷаҳон. тамоми мисол фарҳангҳои ҷаҳонро дар бар мегиранд. Мисол агар ҳам тасвирҳои ҳамонҷо ҳам шинос мешавед бо ҳамон ҷои зисти ҳамон нависанда дар баъзеашон. бале, бале. Умуман як дунёи нав, ки мисол аз осори худамонро агар мутолиа кунӣ, ин ҳамон муҳите ки мо калон шудаем, ё ҳамон муҳите аст, ки мо дар он зиндагӣ карда истодаем. Лекин адабиёти ҷаҳон бошад, ин як муҳити нав, чизҳои як навигарӣ аст барои мо. бале. саломат бошед.
бинандагони азиз, мо гирифтем пиёзро бо ҳамроҳи гӯшт, яъне фарш кардем, гӯштро фарш кардем. Боз ба мо лозим мешавад қаламфури булғорӣ. Қаламфури булғориро мо бинед ки бо чӣ тарз бояд кунем. Ба мисли кулоҳ бояд маҳкам кунад, а? баъдан реза, гӯшти реза. Гӯшти реза ҳатман истифода кунад. Фарш не. Биёед боз ҳамон рафти ҳамон озмун чӣ тавр буд? 2 соли хеле хотирмон буд гӯем. Яъне ҳамаи онро ба фикрам боз бо суханҳо фаҳмонда намешавад. Ҳамаи онро фаҳмонда ҳам нақл карда ҳам наметавонам, чун ҳам солҳои душвор буданд. Бинандагони азиз, мо пиёзро реза кардем, гӯштро ҳам реза кардем, бале. Ва акнун мегузорем ба қаламфури булғорӣ. Ҳозир омехта мекунем аввал? Бале. Омехта мекунем, а? Ҳамаашро, а? Намак, мурч лозим? Бале. Намак. Ва гуфтед ки камтарак душвор буд ҳамон рафти озмун. Чӣ душворӣ дошт? аввалан ин ки вақте як китобро мутолиа мекунӣ, аз ҳама чизе ки ба фикри ман барои ман душвортар буд, вақте як китобро мутолиа мекунӣ, ин мисли ки зиндагии як нафари дигарро карда истодаӣ ва ин ба инсон ба фикрам каме душвор аст. ҳамон эҳсосҳое ки қаҳрамонон мекунанд ё фикрҳое ки онҳо доранд, ба то ҳам онҳо мегузаранд. Чӣ ҳамон Яъне ҳодисаҳое ки дар он ҷо? Бале, ва аз ҷиҳати психологӣ ин ба инсон таъсир мерасонад. Он энержие ки ваё дорад ё ин ки бале, ё онҳо фоҷиаи ҳаст. бале, ё ягон ғамгин мешаванд, ин ба ту мегузарад ва аз ҳамин ҷиҳат барои ман ин хеле душвор буд. Ва дигар ин ки худи рафти озмун ва фикр аз он ки мисол ин қадар кофӣ бошад? кофӣ аст. Бисёр шахсон буданд ки мисол онҳо ҳам бисёр китоб мутолиа карданд ва инчунин дар дигар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок карданд. Яъне рақобат хеле шадид буд. Аз ҳамин ҷиҳат каме бисёр дар тарсу ҳарос будем. Яъне бале, ки чӣ хел мешавад, ё ки бо диққат гӯш мекардем ки онҳо чӣ хел ҷавоб медиҳанд. Гарчанде ки инсон ба худаш боварӣ дорад, ба чизе ки хондааст боварӣ дорад, лекин ба ин нигоҳ накарда бале метарсӣ. Ва ё ки умуман вақте ба саҳна барои суол доданро сар мекунанд, ҳамон аъзои ҳакамон на ҳама вақт мисол суолҳоеро медиҳанд ки ё чизҳоеро аз ту мепурсанд ки ту медонӣ. Бисёр вақт мисол онҳо чизҳоеро мепурсанд ки аввалан худашон медонанд ва ба он ҷавоб доранд, яъне онро ба хубӣ дарк мекунанд. Дар ҳамон фикрашон аллакай ҷавоби ҳамон саволи медодаашон ҳаст. Бале, бале. Аз ҳамин ҷиҳат хело душвор буд, чун соли аввал хар он қадар ҷиддӣ иштирок намекардам дар озмун, чун бароям фақат ин худамро санҷидан буд. Барои худсанҷишӣ рафта будам дар соли аввал. Лекин дар соли дуюм аллакай ба ман маъқул шуд ҳамон фазои дар озмун буда ва умуман бо дигар шахсон вақте ки шиносоӣ пайдо кардам, бо ҳамсуҳбат гаштам, умуман рафти озмун ба ман хеле маъқул шуд. Медонед, бисёр ҳам душвор аст барои бисёре аз як шахсон ки ҳамфикрони худро пайдо намоянд. Ва чуне ки шумо гуфтед ки дар он ҷо барои ман бисёр ҳам фазои он ҷо маъқул шуд ки ҳамфикрони худро пайдо намудам. Ин хеле хуб аст ва тавсия медиҳем ки ҳатман иштирок кунед дар озмун. Ман инра дурунша тоза кунам? Бале, дурунашро тоза кунед. Тоза кунам. Анакнун мо бо шумо анакнун мо гирифтем инҳоро бинед бо чӣ тарз мо реза кардем қаламфури булғориро. Акнун чӣ кор мекунем? Дарунашро бошад аз ин пур мекунем. Дарунашро пур мекунем, а? Бале.
барои хӯриш ба мо чӣ лозим мешавад? барои хӯриш ба мо лозим меояд дар аввал бояд ҷувори макка, ҷувори макка бинед, тухм, тухм, карами пекинӣ, бодиринг ва крабовые палочки. оғоз мекунем. Гуфтед аз чӣ? Аз помидор? Не, оғоз мекунем мо гати шумо аз тухм. Аз тухм. Бале. аввал тухмро Тоза кардан тоза лозим. мекунем. Бале. оби лимӯро меҷафем дар хӯриш? Албатта. оби лимӯ лозим бошад ман ҷафам? Не, аллака ҷафидам. Кифоя Ҷафидӣ? аст ба фикрам. ё то охир бояд ҷафи. Чизе бояд намонад. чизе бояд намонад. На. Тамом. хӯришро омода кардем. Хӯришро барои ман дилнозамону оро доданд ва ҳозир ба фикрам дар ин ҷо барои худатон омода кардед. Ана инаш аз ман, инаш аз дилнозамону. Ана чака. бинандагони азиз, мо хӯришҳоро омода кардем, оро додем, чакаро об кардем ва акнун ба фикрам ки хӯроки мо ҳам омода шуд. Бале. омода шуд. акнун мебардорем. Омода шуд. Бале, мебардорем. вақти аз ҳам муҳим барномаи мо фаро расид. Бале, ва онро оро медиҳем. оро медиҳем. биёед хӯрокро мебардорем. бинандагони азиз, мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин, мо хӯрокро омода кардем. акнун вақти аз ҳама муҳим барномаи мо чашидани хӯрок. ҳатман ҳамроҳи мо бошед, моро ҳамроҳӣ кунед. мо хӯрокро мечашем ва баҳо медиҳем. аввал шумо оғоз кунед. аввал ва ман. бинед ки иҷода бояд обаш бошад. обаш ҳаст. Дидед? обашро ҳам шумо гуфтед ки бояд чашем ҳатман. саломат бошед. обро мечашем аввал. چه قدر بامزه. بعد من میخوام که گوشتاشون چشم با چکه همراه کنید. با چکه سلامت باشید. خیلی با لذت است بینندگان عزیز. حتما در خانه آماده کنید. چی طوری که دلنوزبان آماده کردن شما میتونید از همین ترکیب با چنین ترکیب در خانه آماده کنید. چقدر طعم خوب دارد. مرحمت چشید. یک بار چشید. مشکلی نداره. آبش رو اول. آبش. آها.
هیچ گم نه انا آبش رو کمی گرفته دو چخیل نشود هم بولازت. بولازت هست هم طعمی خوش دارد هم کمی همون مورچه هم خوب انداختیم نمک رو هم همش رو مخته کردیم خیلی بامزه شده است و گوشتش رو چشیده چشین یک بوری میدونید بیانگان عزیز کمی وقت شما رو گرفته هستیم چون که خوراک خیلی با لذت شده است میخواییم که تو بیست خوراک رو خوری بید اکنون نوبت خوریش رسید چخیل با شما خوراک بولازت با لذت اکنون نوبت خوریش مرحمت خوریش شما مرحمت چشید خوریش رو همه خیلی مرحمت کنی میتوانید از قاشق استفاده برید چخیل اگر باز پسندتون باشد میتوانید لیمو همراه مثلا کنید لیمو کمی دیگر همراه کنیم برایشون بیاید از توصیه شما استفاده میبریم چون که میبینیم که هم خوریش شما هم خوراک شما خیلی بولازت هست خیلی بولازت خوریش هم خیلی طعمی خوش دارد هم یک تراوت میبخشد به انسان و حتما در خانه باید آماده کنید بینندگان عزیز خیلی بامزه با لیمو چخیل با لیمو هم همون تروشه که گفتید خیلی بامزه است سلامت باشید دلنوزبانو باز یک بار دیگر خوش آمدید به برنامه ما چون خوراک‌های با لذت آماده نمودید امروز برای ما ببخشید که وقتی شما رو گرفتیم و میندار از آن هستم که شما وقت جدا نمودید و برنامه ما آمدید چقدر گفتید که شما وقتتون کم است در جستجو در آموزش هستید و کمی باشد ما وقت شما رو گرفتیم و برای شما مینداری خود را از نام اهل ایجودی تلویزیونی سفینه میرسونم سلامت باشید خوش آمدید باز یک بار دیگر و تمنیات شما با بینندگان تلویزیون سفینه فقط همین رو گفتم میخواهم که چه خیلی که بزرگانی معامله گفتند خواند و باز خواند و در چنین آزمون‌های جمهوریوی اشتراک کنید چون این یک راهنما میشود این نه تنها یک کتاب خواندن این چنین هر یک شخص در جمعیت جای خودش رو پیدا میکنند الکی همه اشتراکچیانی که در آزمون اشتراک میکردند میدانند به کدام طرف حرکت کنند در کجا مثال خودشان را نشان دهند چه سخنرانی کنند از همین سبب رو به کتابخوانی بیارند و همه آن تجربه ادیبان کلاسیک و معاصر تاجیک این جهان که همان کتاب رو برای ما نوشتند آن رو مطالعه کنند سلامت باشید و من هم برای بینندگان تلویزیون سفینه تمنیات آن رو دارم که بگذار همیشه در خانه آنها سلامتی باشد خوشبختی باشد شادی باشد و همیشه صلح پایدار باشد در سراسر کشور عزیزمون بینندگان عزیز با تلویزیون سفینه بمانید با برنامه لذیذ با اتاخانه علاءالدین بمانید سلامت و سربلند و خانه آباد باشید خیر تا برنامه‌های آینده